Тозатарин таҳаввулоти Тоҷикистону ҷаҳонро аз студияи марказии Радиои Озодӣ пешниҳоди шумо мекунем. Рӯз ба хайр. Нахуст сархати мавзӯи имрӯз, 11 июн. Иттифоқи касабаи Тоҷикистон расман эълон кард, ки рӯзи иди Рамазон бояд ҳама истироҳат кунад, аммо донишҷӯён мегӯянд, дар ин рӯз барои онҳо имтиҳон гузоштаанд. Дар мулоқот бо президенти Чин Эмомалӣ Раҳмон гуфт, ки рушди дарозмуддати Тоҷикистон бо татбиқи ташаббуси «Як камарбанд, як роҳ» ҳамоҳанг аст. Оё созиш имкон дорад? Тарроҳон дар Индонезия кӯшиш мекунанд либосеро биёфаранд, ки ба тақозои диниву замонавӣ ҷавобгӯ бошад. То он ҷое ки либос ба шариати исломӣ мутобиқ аст, имкон дорад, ки бо рангҳо бозӣ кард, вале набояд аз ҳад гузаронд. Баъди 4 рӯз мусулмонони Тоҷикистон иди Саиди Фитрро таҷлил хоҳанд кард. Бо наздик шудани ин сана баҳсу атрофи рӯзи корӣ ва ё истироҳатӣ будани 15 июн гарм мешавад. Ҳарчанд Иттифоқи касабаи Тоҷикистон расман эълон кард, ки иди Рамазон рӯзи корӣ нест, аммо мусоҳибони ҳамкорони мо дар Душанбе ҳарфи дигар мегӯянд. Сарвинози Рӯҳулло дар ин бора гузориш медиҳад. Иттифоқҳои касабаи мустақили Тоҷикистон гуфт, ки 15 июн, рӯзи иди Саиди Фитр, дар Тоҷикистон расман рӯзи истироҳатӣ аст ва Вазорати маориф ва илмро зарур аст санҷиши имтиҳонҳои хонандагону донишҷӯёнро як рӯз пеш ва ё як рӯз пас таъин кунад. Аз ин ниҳод дар суҳбат бо Радиои Озодӣ гуфтанд, ки тибқи қонун дар бораи рӯзҳои ид, рӯзи иди Қурбон ва иди Рамазон расман рӯзи истироҳатӣ эълон шудааст. Зимнан, Шӯрои уламои Тоҷикистон ҳам ҳафтаи пеш рӯзи иди Саиди Фитрро рӯзи 15 июн муайян кард. Ва ҳоло мо ҳам меравем, аз худи донишҷӯён ё ҷавонон мепурсем, ки дар ин рӯз истироҳат доранд ё имтиҳон месупоранд. Салому алайкум. Рӯзи ҷумъа рӯзи иди Саиди Фитр аст. Масалан, шумо имтиҳон доред ё дарс аст, истироҳат аст, чи аст? Ба фикри ман, ки имрӯз мо фаҳмидем, ки дар донишгоҳ омадем, фаҳмидем, ки истироҳат аст. Имтиҳон надоред дар ин рӯз? Аллакай гуфтан шумо ба имтиҳонотон ҳамун рӯзу мондагӣ буд? Имтиҳонро ҳамун рӯз будан, рӯзи дигаршон монданд. 1 май то 9 май дар истироҳат будем. Яку якбора аз 9 май имтиҳонҳоро монданд ва ниҳоят яке аз имтиҳонҳои мо дар рӯзи 15-ум, яъне дар рӯзи иди шарифи Рамазон рост омад. Аввал ки мо мехоҳем аввал ид кунем, баъдан аввал ид бояд бошад, баъдан. Яъне ки қонуни давлат рӯзи идро рӯзи истироҳат додагӣ ҳастанд ва ман фикр мекунам, ки бояд ҳам хел бошад, бале. Дар рӯзҳои таҷлил аз иди Фитр ҳар хонавода аз субҳи содиқ дастархони худро ороста, дарҳоро боз мегузоранд ва ҳар нафари омадаро бо ғизои гарму шириниҳои дастпухт зиёфат медиҳанд. Иди Фитр яке аз ду иди бузурги мусалмонони ҷаҳон мебошад, ки он ҳамасола дар рӯзи аввали моҳи шаввол таҷлил мегардад. Рӯ меорем ба мавзӯъҳои дигар. Охири ҳафтаи гузашта дар шаҳри Циндаои Чин нишасти 18-уми сарони кишварҳои Созмони ҳамкориҳои Шанхай доир шуд. Рӯзи якшанбе мизбони нишасти солона Си Ҷинпинг дар паёме ба иштирокчиёни нишаст гуфт, ки кишварҳои узв бояд рӯҳияи Шанхайро тавсия бахшанд, то дар оянда дар қаламрави кишварҳои Созмони ҳамкориҳои Шанхай як ҷомеаи бо сарнавишти муштарак ҷои по пайдо кунад. Дар Циндао мулоқоти ҷудогонаи президентҳои Чину Тоҷикистон ҳам баргузор гардид. Президенти Чин Си Ҷинпинг мегӯяд, Чин ва Тоҷикистон ӯҳдадор шуданд, ки ҳамкориҳои стратегиро ба нафъи мардуми кишварҳояшон тавсеа бахшанд. Рӯзи шанбе дар ҳошияи нишасти сарони кишварҳои узви Созмони ҳамкориҳои Шанхай дар шаҳри Циндаои Чин Си Ҷинпинг бо президенти Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон дидору гуфтугӯ дошт. Ба қавли раҳбари Чин, ду кишвар давраи муҳимми рушди миллиро пушти сар мекунанд ва дар ин замони ҳассос Чину Тоҷикистон бояд ҳамдигарро дастгирӣ кунанд. Си Ҷинпинг ташаббуси чинии «Як камарбанд, як роҳ»-ро, ки ба вачҳи умум эҳёи роҳи бостонии абрешим ва инфрасохтори минтақаро мадди назар дорад, муҳимтарин бахши ҳамкориҳои дуҷонибаи Чину Тоҷикистон мешуморад. Пешвои Чин терроризм, ҷудоихоҳӣ ва ҷинояткории фаромиллиро се нерӯи аҳриманӣ унвон дод, ки Чину Тоҷикистон бояд ҳамроҳ бар зидди он мубориза баранд. Си Ҷинпинг афзуд, ки Чин аз раҳбарии даврии Тоҷикистон дар Конфронси ҳамкорӣ ва бунёди эътимод дар Осиё пуштибонӣ карда, ҳозир аст соли оянда ҳангоми омодасозӣ ва баргузории нишасти сарони кишварҳои узви ташаббуси ҳамкорӣ ва бунёди эътимод дар Осиё ба Тоҷикистон кӯмак кунад. Дар навбати худ Эмомалӣ Раҳмон иброз дошт, ки Тоҷикистон дӯстии анъанавӣ бо Чинро қадрдонӣ намуда, ба кӯмакҳои Чин баҳои баланд медиҳад. Раҳбари Тоҷикистон илова кард, ки кишвараш аз принсипи Чини воҳид дастгирӣ мекунад. Президенти Тоҷикистон ҳамчунон гуфт, ки стратегияи рушди миллии Тоҷикистон то соли 2030 бо ташаббуси «Як камарбанд, як роҳи Чин» ҳамоҳанг аст. Дар поёни суҳбат Эмомалӣ Раҳмон изҳор намуд, ки ба ақидаи раҳбари Чин дар масъалаи пешбурди рӯҳияи Шанхай мувофиқ аст. Шумо барномаи хабарии Радиои Озодиро тамошо доред. Дар Русия тағйироти нав ба қонуни муҳоҷират ба иҷро медарояд, ки ба сабти номи муҳоҷирон дар маҳалли корашон иҷозат медиҳад. Вакилони Думаи давлатӣ аз ин тағйирот ба қонуни сабти муҳоҷирати шаҳрвандони хориҷӣ дар Русия ҷонибдорӣ карданд ва он бо имзои Владимир Путин ба иҷро даромад. То кунун дар Русия муҳоҷирон дар манзилҳои сокинон худро сабти ном мекарданд, ҳарчанд амалан дар он ҷо зиндагӣ надоштанд. Ҳамкорам Абдулло Ашуров ба омӯзиши ин мавзӯъ машғул буд ва ҳоло бо мо дар студия аст. Абдулло, салом. То кунун муҳоҷирон бар ивази як миқдор пул худро дар манзили шаҳрвандони Русия сабт мекарданд. Ҳоло қонун тағйир кард, оё ин шароити муҳоҷирони кории тоҷикро осонтар мекунад? Салом, Шаҳло. Ба гуфтаи ҳомиёни ҳуқуқи муҳоҷирон, тағйироти нав имконияти муҳоҷиронро андак бештар мекунад. Аз ин нуқтаи назар, ки муҳоҷирон ва ширкатҳои кордиҳандаи онҳо ҳамакнун ҳақ доранд муҳоҷиронро дар маҳалли асосии зисти онҳо сабти ном кунанд. То кунун аксар муҳоҷирон бар ивази 3-4 ҳазор рубли русӣ худро дар манзили шаҳрвандони Русия сабти ном мекарданд, вале амалан дар он ҷо зиндагӣ надоштанд. Дар натиҷа бархе аз шаҳрвандони Русия бо сӯистифода аз қонуни сабти номи муҳоҷиронро ба як бизнес табдил дода буданд, то ҳадде ки дар Русия ибораи хонаҳои резинӣ пайдо шуд, чун бархе аз шаҳрвандони Русия дар як хонаи як ҳуҷраашон фаразан 30 то 40 нафар муҳоҷиронро бар ивази пул сабти ном мекарданд, аммо амалан муҳоҷирон дар ҷои дигар зиндагӣ мекарданд. Яъне дар куҷо, Абдулло, зиндагӣ доштанд? Бисёре аз муҳоҷирон, Шаҳло, дар сохтмон машғули коранд. Аз ин рӯ бештаре аз онҳо дар маҳалли корашон ба сар мебаранд, дар утоқҳои муваққатие, ки дар маҳалли сохтмон бунёд шудааст. Ҳамакнун тағйироти нав ба қонунҳои Русия имконият медиҳад, ки муҳоҷирон ва ё кордиҳандагони онҳоро дар маҳалли воқеии зисташон сабти ном кунанд. Тағйироти мазкурро Игор Зубов, муовини вазири умури дохилаи Русия, ба вакилони Дума муаррифӣ кард. Тағйироти ахир барои ташкили корҳои муваққатӣ ба мисли сохтмони қубури газ, ҷангалбурӣ ва парма кардани замин бо ҷалби шаҳрвандони хориҷӣ аст. Шаҳрвандони хориҷӣ дар маҳалли сохтмон метавонанд сабти ном шаванд. Ба қайд гузоштани шаҳрванди хориҷӣ бар ӯҳдаи шахс ва ё ташкилоти даъваткунанда аст, вале агар ташкилот бо сабаби ин корро кардан натавонад, шаҳрванди хориҷӣ бояд худро ба қайд гузорад. Хуб, назари мақомоти Русияро шунидем, аммо Абдулло, бубин, то кунун ҳам бархе аз муҳоҷирони мо дар шароити ногувор зиндагӣ мекарданд. Магар ин тағйирот боис намешавад, ки кордиҳандагон ба хотири фоидаи бештар муҳоҷиронро дар кулбаву вайронаҳо ба қайд бигиранд? Манзуратро фаҳмидам, Шаҳло. Муовини вазир ба вакилон итминони хотир дод, ки мақомот шароити беҳдошти макони зисти муҳоҷиронро ҳатман тафтиш мекунанд ва танҳо ба он маконҳои иҷозати ба қайдгирӣ ва зистро медиҳанд, ки меъёрҳои беҳдоштӣ риоят шуда бошад. Вале дар амал ин риоят мешавад ва ё не, ба гумон аст, Шаҳло, чун дар Русия даҳҳо ҳолатҳое ошкор мешаванд, ки муҳоҷирон дар хонаҳои тангу тор, дар катҳои чӯбин болои ҳам хоб мекунанд ва ҳам дар ҳамон ҷо хӯрок таҳия кардаву истеъмол мекунанд. Ба ҳар ҳол, вақт нишон хоҳад дод. Ташаккур, Абдулло. Мо барномаро идома медиҳем. Наҷотбахшӣ ифтихорист. Зери чунин унвон кормандони Кумитаи ҳолатҳои изтирорӣ дар Тоҷикистон ба наврасон аз хонаводаҳои осебпазир дарҳои боз ташкил карданд. Намояндагони кумита бовар доранд, баъди ин тамринҳои амалӣ кӯдакон чӣ гуна рафтор кардан ба ҳангоми вазъи фавқулодаро хоҳанд донист. Ҳамкорони мо аз телевизиони «Настоящее время» ҷараёни тамрини наврасонро ба навор гирифтанд. Барои он ки кӯдакон худро воқеан наҷотбахш эҳсос кунанд, кулоҳ ва камзули махсус пӯшиданд. Онҳо аз ҷараёни омӯзиш розӣ ба назар мерасиданд. Наҷотбахшони касбӣ ба кӯдакон тарзи дурусти гузоштани хайма ва расондани кӯмаки аввалияро нишон доданд. Ҳадаф аз ташкили чунин давраи омӯзишӣ омода кардани кӯдакон ба ҳолатҳои фавқулода аст. Моро ба ин ҷо оварданд, то ин ки мо чизеро ёд бигирем. Беморро наҷот доданаш, давиданаш, аз бандҳо баромаданаш, Лестница баромаданаш ҳамааш ба ман маъқул шуд. Ҳамаи либосҳо маъқул шуд. Агар ягон касо тафи чава, халосш мекунем. Кормандони маркази наҷотдиҳӣ умед доранд, ки аз даҳҳо кӯдаке, ки дар баргузории рӯзҳои боз бо фаъолияти онҳо ошно шуданд, бархе аз онҳо ба ин пеша таваҷҷӯҳ хоҳанд кард. Онҳо бо ин касб ошно мешаванд, мебинанд, ки фаъолияти хадамот аз чӣ иборат аст, чунки бештари наҷотдиҳандагон ва афсарон ҳам ба мисли онҳо баъди хатми мактаб ва хидмат дар артиш ин касбро ихтиёр намуданд. Ҳама барои худашон ҷойгузин омода мекунанд. Ба наврасон ҳамчунин имкон доданд, ки аз наздик бо васоили наҷотдиҳӣ ошно шаванд. Ба онҳо филме ҳам дар бораи кори наҷотдиҳандагон намоиш дода шуд, ки то чӣ ҳад душвор ва масъулиятнок будани ин пешаро нишон медиҳад. Мақсад намоиш додани кори мо дар шароити мухталиф, аз ҷумла дар дарё ва ҳангоми садамаҳои нақлиётӣ буд. Чӣ гуна гурӯҳҳои наҷотбахш ба таври фаврӣ ба ҷои ҳодиса мераванд ва дар гармиву сардӣ фаъолият мекунанд. Дар поёни тамрин ба наврасони ширкатдор бо имзои раҳбари кумитаи ҳолатҳои изтирорӣ дипломҳои фахрӣ тақдим гардид. Бо назардошти баҳсҳо атрофи пӯшиши либоси мазҳабӣ, акнун тарроҳон низ талош доранд байни либосҳои динӣ ва замонавӣ созишеро пайдо кунанд. Аз ҷумла дар Индонезия дар андешаи таҳияи моделҳое ҳастанд, ки ҳам барои духтарони тарафдори либоси аврупоӣ ва ҳам тарафдорони ақидаҳои мазҳабӣ мувофиқ бошад. Хиромон Бақозода мавзӯъро идома медиҳад. Ин намоишгоҳи либоси занонаи исломӣ аст, ки аз ҷониби донишҷӯёни аввалин омӯзишгоҳи муди исломӣ барои муштариён дар бузургтарин кишвари исломии олам пешниҳод мешавад. Тақозо ба либосе, ки ҳам ба талаботи исломӣ ва ҳам ба талаботи милливу замонавӣ мутобиқат кунад, рӯ ба афзоиш аст. Аз ин рӯ 140 донишҷӯ умед доранд, ки маълумоти кофӣ барои пешбурди ин навъи тиҷорати серхаридорро ба даст меоранд. Деден Сисванто 3 сол пеш дар шаҳри Бандунги Индонезия институти муди исломиро таъсис дод. Дар давоми 9 моҳи таҳсил донишҷӯёни институт асосҳои дӯзандагиву ба истилоҳ дизайн, яъне тарроҳӣ ва соҳибкориро аз худ мекунанд. Мо на фақат дар бораи пешбурди тиҷорат, балки ҳамчунон дар бораи шариати исломӣ ва кӯмак барои мутобиқ намудани либос ба тақозоҳои исломӣ машварат медиҳем, аз ҷумла тарзи пӯшидани ҳиҷоб, ки ба вижа барои наврасон як соҳаи рушди муди исломӣ буда метавонад. Дар ин донишкада ҳам мусалмонон ва ҳам ғайримусалмонон ҳаққи таҳсил доранд, вале муаллимон бояд мусалмон бошанд, то чорчӯби исломии либос ҳифз шавад. Солҳои зиёд дар Индонезия мусалмонон ё ба таври анъанавии исломӣ ҳиҷоб ба сар доштанд ва ё ба пӯшидани либоси ғарбӣ авлавият медоданд. Ҳоло табақаи миёнаҳоли ин кишвар саъй дорад либосе ба тан кунад, ки ба тақозои диниву замонавӣ ҷавобгӯ бошад. То он ҷое ки либос ба шариати исломӣ мутобиқ аст, имкон дорад, ки бо рангҳо бозӣ кард, вале набояд аз ҳад гузаронд. Баъзан пираҳану ҳиҷобҳоеро мебинед, ки ба танаву гардан часпидааст. Дар машҳуртарин сомонаҳои интернетии Индонезия тиҷорати гарме бо либосҳои исломӣ ҷараён дорад. Аввалин ҷашнвораи муди исломӣ дар Индонезия соли 2015 доир шуд ва кишвар бовар дорад, ки то соли 2020 ба як маркази ҷаҳонии муди исломӣ табдил мешавад. Тарроҳи либос Руни Сомадипраҷа мегӯяд, соли 2007 ба пӯшидани ҳиҷоб рӯ овард, вале шоҳиди он шуд, ки барои занони мусалмон интихоб зиёд нест. Аз ҳамон вақт ин хонум ба тарроҳии либоси исломӣ таваҷҷӯҳ кард ва то кунун 10 коллексияи либоси занонаро ба бозор баровард. Индонезия бо 200 миллион аҳолӣ бузургтарин бозор аст. Мо бояд хеле талош кунем, ки қабл аз ҳама ин бозорро таъмин кунем. Бо ин матлаб барномаи имрӯзро анҷом медиҳем. Ҷузъиёти хабару гузоришҳои имрӯзу дирӯз ва мавзӯъҳои рӯз дар сомонаи мо cw.ozodi.org гузошта шудааст. Саҳифаҳои мо дар ҳама шабакаҳои иҷтимоӣ фаъол аст ва албатта, тамошои Озодӣ Видео Ютубро фаромӯш накунед. Ҷаҳони сипос ва то барномаи фардо, худо нигаҳдори ҳар якии шумо бошад.